бародаро шерои нари тоҷике ки мисол миёи ҳами Россия кор мекунед, илтимос бародаро, илтимос ҳар яктаи шумо намунаи да иҷада ҳами як гихира яктаи мо кунем, ҳамаи моро ку ба ҳаму яктаи шумо ба яктаи ма ҳамаи тоҷик ҳамун хел чӣ мекунам. Барои ава илтимос шерои нар ҳами миёи ҳами Россия ва алоқасам нормал нисум кор мекунед. Я либоси хушрӯ бигире бародаро, илтимос ҳамин либоси соз ку ба худо қасам қинеса ин ҳамин футболкаи танаи ма 300 рубля бародаро, 300 рубля. Буруки ки дар танаи май 3000 и то буруки хушрӯ 3000 да буруки девонагӣ мегире. Красовке ки дар пои май 3000 я либоси хушрӯ пӯша илтимос ку на милисам антон мекуна шерои нар на як каси дига. Ман бисёр бародаро дидам мегум барад ба либосе ки аз Тоҷикистон меояд 2 сол меса ба ҳамун либоси Тоҷикистон мера. Браҷон тохи сума барои боҷата ҷамъ мекунӣ, барои кира ҷамъ мекунӣ шеринар. ҳамун суме ки ту либос намехарӣ ва аллоқасам мегум ку на мусро мандат мекунам ба ҳамун либоси безеб, ба ҳамун либосе ки ба ҳамун Тоҷикистон пӯшиди омадӣ чӣ хеле ку ҳамун либос ҳам муср аяму ку милиса аяму дур мебина ба анамун либоси тура манд мекунам шеринар. Мегира ҳамун 2-3000 та мегира пули ҳамун либоса ку ҳар моҳ да мусро метӣ. Барои ава илтимос да яду бародаре ки ман медонам бародаро мара тамошо кесе медони мара, ман гуфтам бародар ҳам хасум кор мекунӣ я либос бихар, медони мара бародар чӣ гуфт брат ман инҷа либосхарӣ омадагӣ нестам, ман мерам дар Тоҷикистон дар онҷа красавчикӣ мекунам. Шеринар ту красавчикӣ да дар инҷа ку ту дар Тоҷикистон дар пеши бародарои худи ту худ кунилич бигар тай турсик бар чизе бигарди нагарди дар Тоҷикистон гапта касе бигар дар Тоҷикистон мемона. Не ки ту дар инҷа хали безеб мегарди ту бари ҳами одам бари мисол тоҷикоро ҳамара меган тоҷикои намхалиай ин ҳами хали беаҳамият ҳами ка қилан пилан нехали мегар. Барои ава шерои нар лучши Тоҷикистон да ба либоси безеб бигар ин инҷа красавчик хта ки ҳами дига миллатҳо биган ки тоҷико красавчикан. Вақте як тоҷик красавчика мебинам ва аллоқасамтон мегум тоҷике ки ришиш хушрӯай либосош хушрӯай оқи падаро да иҷа меган доғистониай, оқи падаро да иҷа меган чеченай, намеган тоҷика. Вақте як тоҷики либосош пуштагӣ кандагира мебинанд тоҷик